чалаи тилло барои мардҳои уммати муҳаммадӣ ҳаром аст. дар ривояти насоӣ ва абу довуд омадааст ки ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд тилло барои мардҳои уммати ман ҳаром аст. хоб ва дар ривояти муслим омадааст ки ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам як мардеро мебинад ки дар дасташ чалаи тилло ҳай, ӯро аз дасташ мегираву дур мепартоя. хоб ва мефармоя ин як оташе аз як порае аз оташи ҷаҳаннаме ки шумо мехоҳед ӯро дар дастун бигире. хоб вақте ки пайғамбари худо рафт, атрофиҳош гуфтанаш ки бара ҳамун тиллое ки пайғамбари худо партофташ ӯро бигиву дар ягон чизи дигар истифода бар. اون مرد گفت که قسم به ذات الله که اون چیزی که پیامبر خدا پرت افتادش من هرگز او را واپس نمیکنم بگیرم. این ایمان اونها بود. اما امروزها ما را اگر آیت قرآن هم بگن، حدیث پیامبر هم که بگن، ما باز هم کاری خودمون میکنیم. میگیم این ملاها سخت میگیرن.